ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар назди заправкаи Тоҷирон қарор дорем. ҷои канечкаи маршрутка ва автобусу ва Нигарадок. Аз ин тараф худи ва Нигарадок, бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва Гипразем. аз ин тараф бошад маҳаллаи Навбаҳор ва хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои навастройда ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 13 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 11 ошонаш ҷойгир мебошад дӯстони азиз. двораш дар мана ҳамин тараф медароем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад, яъне се та треза дорад. ягон ҳуҷраш бетреза нест. духонага 62 метри квадратӣ дар 11 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст. лифт дорад, лифташ кор мекунад. ҳуҷҷатош техпаспорт. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, аниқтараш гӯем ошхона. дар ошхона боз балкон аст, балкони кушода. дар ин ҷо бошад ҳамом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири зебо таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне қолинҳо, пардаҳо, кондитсионер, мебел, техника, хулас ҳама чизҳо меистад дӯстони азиз. хонае мехарен, медурену зиндагӣ мекунен. ва чӣ хеле ки гуфтем, ҳар як ҳуҷраш треза дорад. трезаҳояш раҳи мошингарро нигоҳ мекунад. вале боз аз балкон ҳамаи ҳамин манзараро нишон медиҳем. хушуда ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ва дар ошхона чӣ хеле ки гуфтем, мана ҳамин гуна як балкони кушода. бениҳоят чизи хуб аст. манзараи тамоми маҳаллаи пахтакорро дида мешавад. раҳи мошингар, ҷои таваққуфгоҳи мошин ва камтарак болотар аллакай ҷои канечкаи маршруткаву автобуса мебошад. дар наздикии хона дӯстони азиз мактаб аст, масҷид аст, чойхонаи наҷиб мебошад дӯстони азиз. бо транспорт албатта ки умуман мушкилӣ нест. назди канечкаи автобусу маршруткаҳода ҷойгир аст. ба тамоми минтақаҳои шаҳр ба ҳазур рафта метавонед. дар ин ҷо ҳамон дӯстони азиз системаи вентилятсия дорад. овози ҳамин система мебошад. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. боз дар наздикии хона дӯстони азиз бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем, мактаби 91 ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки аввалашон 900 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.